ҳамаи шогирдои шон зидди Шон МС мехезанд. MVP бояд намекарди кора. Иҷа якумаш ки зиқ мерафтем. Роди худо метона одам 100 бор бахшиш пурсад, бо метона 100 бор гап пас кунам. салом алейкум бародаро, я обращение ма Шон МС аз Шон МС. агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед, агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад, пас ба ширкати дорусозии Соф Савдо муроҷиат кунед. шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи sofsavdo.ru дастрас намоед. салом алейкум бародарои ман, апаву хоҳаро, бачако созен хубен, саломатитон созай. имрӯз камтарак чақчақ мекунем дар бораи хайпое ки гузашта буд. Я ду видео упарамо я видео карда будем дар бораи МБУ Шон МС. бисёритон моро бовар накардем ки мақсад шогирди Шон МС-ра қатъи устодаш ҷанг дохтасти. баъд мо он видео дам гуфтем ки насиб боша ягон рӯзда я ду рӯзада видео меброя ки шумо моро бовар мекунем ки мо ай пеши худмон гап назанистем. аки имрӯз я видео биромад нашоти МБ, нашоти Шон МС, мо хостем ки шумо да бирасонем. ай ки сар мекунем ай барномае ки Шон МС қатъи шахе дар як канал барнома гузарондагиянд, дар онҷа ма тамошо кардам. хеле ки ман гуфтам Шон МС ай МБ розӣ нестай, ба хотире ки баъди батле ки Шон қатъи рай дер карда буд, баъди ҳамун батлшон уже аҳамият додем кам кам МБ зидди Шон МС видео кард, хитонаматон медонем, ба хотири гуфт ки агар дар Питер мегузашт батли шумо айса зиқ мерафтен, ҳамин тема хаб буд. Шон МС ответш надода буда, не ки рӯзе шид ки Шон норозигиша кард. мо хостем ки факта далаи қатъи шуморо бигем. ина хай мемонем видеора тамошо кунен. хурсанд бишен ки батл да Питер нагзашт, барое ки ба ӯ батли гузарондагитон иҷа якумаш ки зиқ мерафтем. ай пушти монсух марам да мо қушон, марам да мо қушон ки ман хиёл мекунам ки MVP бояд намекарди кора. хай дидем ки Шон чӣ мега. МБ-ра ихе бигирем ростш мега, ба хотире ки бисёри баъд сини Шон МС ҳар хел видео обрашени кардестай, бисёри баъд ай Шон норозигӣ кардестай. да батлешон ки гузашта буд, як порчаи батла дар канали Синат Шарипов биромадагияй, як шове ки МБ кардагияй, ура бисёриё ба фикр мехиёл кардан ки уҷа натури ҷанг шидагияй, не ки не уҷа ҷанг шидагӣ нестай, уҷа шов шидагияй, ҳамун шован ба хотири Шон МС кардагиян, ҳамун зидди Шон МС. барое ки аҳамият битен, Синат Шарипов ҳамунҷа мега ки МБ ранги устодат нак да батл дар курай. МБ мега ки ман текстома ай рӯи телефон мехондум, телефонша мешиканан, баъд телефон киша ки мешиканан, МБ мега ки ман батл намекунам, мебро мерам ки Синат Шарипов мега ки МБ ранги устодат нак и гапо Шон да сахт расидагияй, ҳарчанд ки Шон видео намекуна, ответ намета, не ки ҳамун барномада задан ҳами як бало карда як гапе гирифтан ки Шон ҳамиқа гуфта ки ман намедонам ба чӣ хотир МБ зидди ман хестестай, МБ вақтои охир зидди ман видео кардестай. МБ бояд кора намекард, барое ки как никак дар сар видеош устод гуфт, как никак ман ягон корам карда бошам. мисол байни ма ва Санат гапо бирехтад хунам хестам таре ҷамъи омаден зиқтон мекардан, тарикон мекардан. рост мисол шоушта бояд МБ мара пас намезад. не ки ай ралик розияи Шон мега ки ралик нисбат ба МБ ралик хубтарае ки ҳамуҷа оли батл набиромадай, номаълумае ки ҷо медонан ралик гуфта боша ки ҳурмати ма ай куруки шумо ҳурмати ма тағамда ё ки тағамдаам хеле Шон МС да респект роӣ мекуна. фристайлшам агар ки тамошо карда бошен, да фристайлшам Шон да респект роӣ мекуна ралик. ба ҳамин хотир Шон ай ралик розияй, не ки ай шогирдиш ки дар батлош ай номи Шон гап мезад, дар трекош ай номи Шон гап мезад, фақат Шон МС мегуфт. имрӯз шида Шон ай МБ норозияй, ба хотири чӣ ки МБ дар видеои охираш бисёри баъд Шона расидестай.
ба чӣ хотир боша ин номаълума. ира як кас сабабша метавона гуфта, тоқа эмиби хичай амирҷон хичай ки метавона сабаби ин чиза гуфта, не ки ай сабаби ки амирҷон да питера мо наметавонем қатъию видео карда. ба ҳамин хотир шон намега, шон мегуфта агар ҳамун барнома, агар кадоме ки барномаро дидагӣ бошен, да як канал биромадагия қатъи шахер барнома кардагиян, да ҳамун ҷарам шахер саволаш мета, мега ки шон байни ту эмиби чӣ гап шид. Шон сразу тема мегиреза, карочи хайрихиш мекуна қатъи одамо ки барандае ки дар пишти камера маҷбуруш мекуна, мега ки ответ бите, савол да ответ бите, мегарда мега ман намедонам ба чӣ хотир эмиби зидди ма хестестай, эмиби зидди ма видео кардестай. Акун ира аниқ карданда ай эмиби тоқа метавонем фаҳмида ки чӣ гапай байни шону эмиби. Ба фикри ма ки баъди эмиби қатъи Снат Шарипов якҷоя шиданаш, хай қатъи Снат Шарипов якҷоя уҷе вақте ки якҷоя мешинанд мехезанд, ӯ медона ки Снат Шарипов чанд қадар мақсад аламаш кардагиай барои батл нагзарондагишон. Гарчанде ки шон бахшиш пурсид, бо дар ин барнома бо бахшиш мепурса, мега ӯ прафай, ӯ ҳақ дора ки мақсад мара да я ночории ма қабидагия ай фурсат истифода бурда мара мир гуфта ки бисёр гапо гуфт, не ки ма розию, мега ма бахшиш мепурсам, западлогӣ нестай бахшиш пурсидан. ду бор на се бор шид Шон МС бахшиш пурсидестай ай Снат Шарипов ба хотири аму раундои батлаш, нахондани батлаш. Не ки Снат Шарипов бо як сторисша дидем, агар боша мемонемаш. Снат Шарипов мега ки Шон киҷо шиди, Шон МС раундои батлта бихон роӣ ки ма дадама дар канал партом ки бачако айта раундои батлаш дадоранд дар канали Снат Шарипов. салом алейкум бародаро, я обращение ма дар Шон МС аз Шон МС кай раундота мехони роӣ мекунидама. Беҳад бародаро интизора наждат доранд ки кай ту бихониву пешкаши ма кунем ва пешкаши бародаро кунам. Саломат бошед, далаши маждат мекунам. Ответи хита оли Шон ответш додагӣ нестай, агар неку қабул кардаги буд ирӯз ба пага бояд раундои батлша бихонаву Снат Шарипов дар роӣ куна ва ҳама каса гӯш мекунем ва баҳо метиҳем ки раундои батли ки райдер зура ё ки ай Шон и по-любому ҳамин чиз мешава, ба хотире ки ӯ дар канали худаш хондагия, и дар канали Снат Шарипов ҳастанд мухлисое ки ай ӯра гӯш мекунанд, айра гӯш мекунанд, баҳо метиҳанд ки ки бридаг, не ки баъди дар батл маълум мешид ки бриданша, баъди батл ай MP3 гирифта ира намешава гуфта ки мебира ки намебира. Ва Шон МС дар он барномаш бисёр розидил кард, бисёр мақсад чӣ гапое ки дар дилаш дошта гуфта, ҳамаша не нимша гуфтагиай, доди худора гуфтагиай. Доди худора вақте ки доди худо бахшиш пурсид ай Шон, ай мухлисои Шон, барои ки доди худо дар ҳама видеош фақат мегуфт ки мухлисои Шон мухлесанд. Мухлеса кадоме ки медонен акай доди худо ба чӣ мақсад мухлес мегуфт, мефаҳмидагид мефаҳмен, намефаҳмидагид мақсад кадоме ки намефаҳма мухлес чиай, акай доди худо бисёри бад мега дар ҳама барномаош гуфтагия, метавонен ки ай ҳаму бифаҳмен. Шон мега ки доди худора бахшиш пурсиданша ман қабул намекунам, ба хотире ки доди худо мумкин як видео да таърифат куна, 100 видеои дига да пасат мезана. Доди худо метавона ай одам 100 бор бахшиш пурса, бо метавона 100 бор дига пас кузана. Мега агар 100 пистолети бе тират бита, ҳамун 100 тира да як пистолет ҷо мекунаву баъд тира мепарона. Ай доди худо ҳолиам норозиай. Як вақт гуфта буд ки видео мекунам зидди доди худо, не ки бо накард. Ами акай Шаҳбоз як феъли дора ки ба фикри ма ки намехоҳад ягон каса пас задан, зидди ягон кас видео кардан, барои ки ман аҳамиятш метам ҳамин қа любой канал ҳар чиш меган акай Шаҳбоз яъне Шон МС ответшо намета. Не ки ман ждат дорам ответоша ки мақсад меган ки ягон гуноҳ беҷазо бояд намона, ба ҳамин хотир ответ бита, мақсад ягон гапа ки бига чӣ хеле бо байни хичон просто дар видео ира ҳаматон медонем ки просто дар видео Шон МС қатъи доди худо Шаҳбоз қатъи доди худо чап нестай, рафтомад чонсоза, ира ҳаматон медонем, ё ки инаш вақте ки шахер қатъи рали қатъи эмиби батл кард, баъди батлшон нигоҳ кунед, фристайл хондестай ралик дар канали худаш, эмиби қатъи шитагиай.
чизе ки дар ютуб мешава бачаҳко бовар накунем ба хотире ки ӯ ютуб да чизе ки ҳастай просто такай одамое ки дуруни ютуб даҳан ҳамувор гап мезананд одамое ки ҳар як кас ба хича ами реперо блогеро диномӣ доранд ку хутон медонӣ диномӣ доранд ҳамин мақсади ҳамия ки як номшон қад дар дуруни ютубана чиста иш ба иш чапай ба соҳаи коришон ишон ба ишон чапай як номи дигашон ба хотире ки чиста инсон буданашон берин ай видео ки буданашон аёчон наброрана рафту омад хати як кас кунанд ба ҳамин хотир диномӣ доранд бачаҳко хулосаи гап ҳамин видеои ма дар чӣ буд ҳамида буд ки mb зидди шон mc хестестай видео кадестай шон ай mb хафаҳай сабабиш дар чие ман намедонам ки ҳамаи шогирдои шон зидди шон mc мехезанд ҳамаи бародарои шон зидди шон mc мехезанд дар видеош бисёр мегӯяд ки шон ки бародарои ман фақат зидди мехезанд шогирдом зидди мехезанд ира сабабша ай акай шаҳбоз мефаҳмем бо ягон видео куна баъд мефаҳмем ки чӣ мекунад аз сабабе ки зидди шон mc чӣ ба хестанаша ира тоқа ай mb метавонем фаҳмида мухлисои mb акай амирҷон мухлисош ҳама каса дар комментош бинависен ку ответ бита ки чӣ нисбати шон нисбати чӣ кор кардае ки шона бисёри бад расидестай зиндаву сарбаланд бошед ҳазор раҳмат барои то охири видео тамошо кардан худованд ҳаматан нигаҳбон бошад.